салом дов талабони азиз, бо шумо Ғафуруф Алиакбар ҳастам. мавзӯи имрӯзаи мо давоми статика, яъне ки имрӯз дуюм дарси статикаро мехонем ва мавзӯи имрӯза асосан мавзӯъ дар бораи фишор мешавад. Дар бораи чӣ? Фишорҳое ки дар табиат мавҷуданд. фишор чист? фишор ин қувваи таъсиркунанда ба масоҳати сатҳ. қувваи таъсиркунанда ба масоҳати сатҳ. фишор воҳӣ дорад, фишор ишора дорад, фишор воҳӣ дорад, фишор асбоб дорад. ишораи фишор. Дар физика фишорро бо кадом ҳарф ишора мекунанд? гуфта будем ки ҳар як бузурги физикӣ соҳиби ишора мебошад. Яъне ки ишораи фишор П мисли вазни ҷисм. воҳиди фишор. воҳиди фишор ба ҳисоб меравад паскал. Ба номи олим ки паскал ки шакли кӯтоҳкардаи он ПА мебошад. Паскал. Ва сеюмин чизе ки мо мехонем ин чи аст? Эталон. Яъне ки асбобе ки фишорро чен мекунад. фишор як хусусияти хос дорад ки онро якчанд намуди асбоб чен мекунад вобаста ба хусусияти фишор. ҳамаи асбобҳое ки фишорро чен мекунад ҳамаашон ном доранд барометр. барометр. Ва барометрҳо дар навбати худ ба гурӯҳҳо ҷудо мешаванд. Кадом намудҳо? Якум намуди барометр мо мебинем анероид. Чӣ будааст? Анероид. Анероид ки чен мекунад фишори атмосфериро. фишори чӣ? Атмосфериро. дуюм намуди барометр ном дорад манометр. манометр. манометр ин буд анероид. анероид ки чиро чен мекунад? Фишори атмосфериро. ин манометр фишори оддӣ, яъне ки фишори ягон зарф, ягон ҷисм, ҳамин фишорҳоро чен мекунад? Фишори кадом асбоб? Манометр. Ва сеюм намуди ки сеюм асбобе ки фишорро чен мекунад ва шумо бисёр инро дидаед, ин ном дорад танометр. чӣ ном доштааст? Танометр. Танометрро дар хонаҳо бисёр дидаед шумо, яъне ки асбобе ки фишори хунро чен мекунад. чиро чен мекардааст? Фишори хунро. фишор гуфтем ки ин қувваи таъсиркунанда ба масоҳати сатҳ мебошад. ишораи фишор П, воҳиди фишор паскал, асбобҳое ки фишорро чен мекунанд барометр. Барометрҳо дар навбати худ ба се гурӯҳ ҷудо мешаванд. Кадомҳо? Анероид, манометр, танометр. Анероид фишори атмосферӣ, манометр фишор ва танометр чиро? Фишори хунро чен мекунад. гуфтем ки ишораи фишор чи аст? П. дар табиат се намуди фишор вуҷуд дорад. се намуд ғайри фишори атмосферӣ, инро дар охир мехонем. се намуд, асосан се намуди фишор мавҷуд аст. Кадом фишорҳо? якум намуди фишор ин фишори механикӣ аст. фишори чӣ? Механикӣ. фишори механикиро мо чӣ хел дида метавонем? фишори механикӣ ин қувваи таъсиркунанда ба масоҳати сатҳ аст. яъне ки аз ҳамин купруке ки кам аз гузашта истодааст, ҳамон купрук масоҳат дорад? Бале. кам аз қувва дорад? Бале. вақте ки қувва ба масоҳат таъсир мекунад, инро чӣ мегӯянд? Фишори механикӣ. фишори гидростатикӣ. гидро моеъ, статика ором. яъне ки фишори гидростатикӣ фишорест ки аз ҳисоби моеъҳои ором ба вуҷуд меояд. мисол нигоҳ кунед. як зарф дар дарунаш об бошад, ҳамон оби даруни зарф ба зарф фишор меорад. инро шумо метавонед дар куҷо бинед? Дар пуфак. дар чӣ? Дар пуфак. вақте ки ба пуфак шумо об дам мекунед, шумо ҳис мекунед ки он баъди каме метаркад. аз чӣ ҳисоб? аз ҳисоби ки ҳамон оби даруни пуфак ба танаи пуфак фишор меорад. ё ки зарфҳодам дида метавонед ки даруни зарф обаш ба зарф чӣ меорад? Фишор меорад. ва фишори гидростатикӣ дар моеъҳои ором дида мешавад. сеюм намуди фишор ин фишори гидродинамикӣ аст. фишори гидродинамикӣ. гидро моеъ, динамика ҳаракатнок. яъне ки фишори гидродинамикӣ фишорест ки аз ҳисоби моеъҳои ҳаракатнок ба вуҷуд меояд. моеъҳои чӣ? Ҳаракатнок. ки инро шумо дар шланги об дида метавонед. ғайр аз ин дар дарёҳо дида метавонед, дар ҳама ҷое ки об равона бошад, об ором набошад. гуфтем дар табиат се намуди фишор аст. фишори механикӣ, фишори гидростатикӣ, фишори гидродинамикӣ. фишори механикӣ дар қувваи таъсиркунанда ба масоҳати сатҳ. фишори гидростатикӣ аз ҳисоби моеъҳои ором, фишори гидродинамикӣ аз ҳисоби моеъҳои ҳаракаткунанда. биёед акнун ҳар яктаи инро дар алоҳидагӣ меомӯзем. диққат кунед. якум фишори механикӣ. фишори механикӣ гуфтем ин қувваи таъсиркунанда ба масоҳати сатҳ аст. фишор ба кадом ҳарф ишора мешуд? Ба П. П баробари қувваи таъсир мекарда бар масоҳати сатҳ. воҳидаш чӣ? Паскал. яъне ки фишори механикӣ ин қувваи таъсиркунанда ба масоҳати сатҳ, воҳидаш паскал.
شما فشار مکانیکی را چه خیلی حس کردن میتوانید. میگوید که فشار مکانیکی با قوا متناسب راست با مساحت متناسب چپ است. این چی معنی دارد؟ وقتی که من قلم رو نوکش رو تیز میکنم، مساحت آن چی میشود؟ کم میشود. مساحت آن کم شود، من با دستم زنم، دستی من زیادتر درد مییابد. یعنی که فشار آن چی میشود؟ زیاد میشود. چی با فشار زیاد شد؟ چون که من مساحت رو کم کردم، فشار چی شد؟ زیاد شد. یا که دویم سوال، چرا کورد رو تیز میکنن؟ کورد چرا کورد رو تیز میکنم؟ برای که وقتی کورد رو تیز میکنیم مساحت آن میده میشود. مساحت آن خرد شد. مساحت اگر خرد شود فشار چی میشود؟ زیاد میشود. این بود متناسبیت فشار با مساحت و با چی؟ با قوه. یعنی که چقدر که مساحت کم باشد همون قدر فشار چی میشود؟ زیاد میشود. یا یک مثال دیگر، یک آدم در بالای فرق نداره، در بالای زمین دو پوچگه ایستد، یک پوچگه ایستد، کدامش فشار زیادتر میآورد؟ کدامش؟ یک پوچگه. چرا؟ چون که هنگام دو پوچگه ایستادن مساحت ما زیاد است، فشار ما کم. وقتی که ما یک پوچه خود رو میگیریم مساحت رو چیکار میکنیم؟ کم میکنیم، فشار چی میشود؟ زیاد میشود. این بود فشار چی؟ مکانیکی که اساسا فشار مکانیکی در جسم‌های سخت دیده میشود. وقتی که ما قوه رو بر یگان مساحت سطح تاثیر میکنیم فشار مکانیکی پیدا میشود. دویم نمونه فشار گفتیم که فشار گیدروستاتیکی. گیدرو مایع، استاتیک آرام. یعنی که فشار گیدروستاتیکی در مایع‌های آرام دیده میشود. مایع‌های آرام. گفتیم ظرف. یک ظرف که در درون آن ما یگان مایع رو میاندازیم و ظرف صاحب بلندی میشود. صاحب بلندی گفته همان آبی که بلندی را حاصل میکند. فشار گیدروستاتیکی فرم دارد P برابری آبی میانداخته همون چی دارد؟ بله، حساب افتیش آزاد و بلندی. یعنی که فشار گیدروستاتیکی وابستگی دارد از چی و بلندی مایع. چقدر که ما زیچی را زیاد کنیم فشار گیدروستاتیکی زیاد می شود، چقدر که بلندی را زیاد کنیم همون قدر فشار گیدروستاتیکی زیاد می شود. نگاه کنید، همین زیچی که ما زیاد میکنیم فرض کردیم که ما در درونی همون پفکی دم میکرده آب نمود در درونش عسل اندازیم. عسل زیچیش نسبت به آب زیاد است و فشاری که عسل به همون پفک میآورد زیادتر می شود. یعنی که چقدر که ما زیچی را زیاد میکنیم همون قدر فشار چی زیادتر می شود و چقدر که بلندی را زیاد میکنیم باز فشار چی می شود؟ زیاد می شود. و فشار گیدروستاتیکی وابستگی دارد از زیچی و بلندی. چرا از جی وابستگی ندارد؟ چون که جی این دائمی است و یگان بزرگی از چیزی دائمی وابسته پیدا کرده نمیتواند. این بود فشار گیدروستاتیکی. یعنی فشار گیدروستاتیکی ما دیده میتوانیم در کجا؟ در مایع‌های آرام که از چی وابستگی دارد؟ از چی و بلندی. سوم نمونه فشار این فشار گیدرودینامیکی. فشار گیدرودینامیکی گیدرو مایع دینامیکا حرکتناک. یعنی که فشار گیدرودینامیکی در مایع‌های حرکتناک دیده می شود. در مایع‌های چی؟ حرکتناک. یعنی که اگر مایع ما حرکت کند فشار چی حاصل میکند؟ فشار گیدرودینامیکی. چرا؟ وقتی که مایع حرکت میکند مایع دارای زیچی می باشد. بله، کدام مایع باشد؟ زیچی خود را دارد و وقتی که حرکت میکند دارای سرعت میگردد. فشار گیدرودینامیکی فرم دارد P برابر راوی کوادرات تقسیم 2. این فشار چی است؟ گیدرودینامیکی. از چی وابستگی دارد؟ از زیچی و سرعت. یعنی که چقدر که سرعت آن تیز باشد همون قدر فشار به ما زیاد میآورد، چقدر که زیچی زیاد باشد همون قدر فشار به ما زیاد میآورد. یک سوال نیوکنه چه خیلی سوال. فرض کردم مرا یک سطل آب شپیدن، یک سطل عسل شپیدن و گفت شما کدام آن زیادتر به من فشار میآورد؟ عسل. چرا عسل؟ چون که زیچی عسل چی است؟ زیادتر است. و به من یک سطل آب رو آسته زدن، یک سطل آب رو با سرعت بلند زدن، کدامش فشار زیادتر آورد؟ با سرعت بلند. چرا؟ چون که فشار وابستگی دارد از سرعت و زیچی. چقدر که ما زیچی را زیاد کردیم فشار زیاد می شود، چقدر که سرعت را زیاد کردیم فشار چی می شود؟ زیاد می شود. فشار با سرعت و زیچی متناسبی راست است. کدام نمونه فشار؟ فشار گیدرودینامیکی. اگر به شما سوال اومد که یک ظرف، دو ظرف، سه ظرف هر سه آن دارای مایع می باشند، دارای یگان نمود مایع که یک خیلی است، مثلا هر سهش آب دارد، کدام از آنها فشار گیدرودینامیکی زیادتر دارند؟ در جواب باید شما گویید که با اینها فشار گیدرودینامیکی تاثیر نمیکنند. چرا؟ چون که فشار گیدرودینامیکی تاثیر میکند با مایع‌های حرکت کننده. در اینجا مایع‌های ما کدام حالت قرار دارند؟ مایع‌های آرامند. در اینها تاثیر میکند فشار گیدروستاتیکی. یعنی که اینها حاصل میکنند فشار گیدروستاتیکی را، نه فشار گیدرودینامیکی را.
дар давом мо гуфтем ки воҳиди фишор паскал аст. чаро паскал? Чаро маҳз паскал? шинос шавед, ин шахс Блес Паскал. Блес Паскал соли 1623 дар Фаронса таваллуд шудааст. Блес Паскал яке аз олимҳое ки дар соҳаи статика ва ғайр аз соҳаи статикада корҳои ниҳоят зиёд карданд. биёед кашфиётҳои Блес Паскалро меомӯзем. яъне Блес Паскал кадом кашфиётҳоро кардааст? якум қонуни Паскал. ӯ як қонун пешниҳод кард, қонунашро имрӯз мехонем. дуюм кашфиёт тадқиқоти фишори атмосферӣ, яъне ки фишори атмосферӣ ки дар табиат вуҷуд дорад, инро ҳам пешниҳод кардааст Блес Паскал. сеюм гидравлика. чорум кашфиёти ӯ гидродинамика, гидростатика. ва панҷумаш таҳияи барометр. таҳияи чӣ? Барометр. фишорро ба илм ворид кард ва аз ҳама муҳим мошинҳои ҳисоббарорӣ баровард. нигоҳ кунед, Блес Паскал дар умум 7 кашфиёти муҳим дорад. якум қонуни Паскал мехонем озир. дуюм фишори атмосферӣ, инро ҳам дар статика хоҳем хонд. сеюм гидравлика, мошинҳои гидравликӣ. дар соҳаи гидравлика бисёр кор кардааст, инро ҳам имрӯз мехонем. таҳияи барометр. таҳияи барометр чӣ буд? Асбобҳое ки фишорро чен мекунад. яъне ки барои асбобе ки фишорро чен мекунад кори зиёд кардааст. ва ғайр аз ин фишорро ба илм ворид кард. яъне ки аввалин шахсе буд ки фишорро гуфт ки дар илм калимаи фишорро чикор кард? Ворид кард. ва аз ҳама муҳим мошини ҳисоббарорӣ. падари Блес Паскал буғалтер буд, яъне ки шахсе ки ҳисоб мекард. ва Блес Паскал хост ки ҳамин кори падарашро осонтар кунад ва ба ӯ мошини ҳисоббарорӣ ба забони фаҳмои шумо ин калкулятор мешавад. яъне ки Блес Паскал мошини ҳисоббарорие баровард ки амалҳои ҷамъ ва тарҳо карда метавонистанд. танҳо ду амал, ҷамъ ва чӣ? Тар. ин буд кашфиётҳое ки Блес Паскал. баъди ин гуфтем ки мо қонуни Паскалро мехонем. қонуни Паскал чӣ мегӯяд? қонуни Паскал мегӯяд ки моеъҳо ва газҳое ки дар даруни зарфи маҳкаманд, вақте ки мо ба он фишор меорем, ҳамон фишори овардашударо ба ҳама сатҳ якхела медиҳанд. моеъҳо ва газҳои андаруни зарфи маҳкам фишори ба онҳо додашударо ба ҳама сатҳ чӣ? Якхела медиҳанд. мисоли инро шумо дида метавонед. як зарфи маҳкам, яъне ки як пакет, дар даруни он мо об андохтем. вақте ки мо обро ба мобайни он фишор меорем, фишори овардаи моро об ба ҳама тараф чӣ? Якхела медиҳад. обам бошад, газам бошад, якхела медиҳад. боз инро дар хона шумо чӣ хел таҷриба карда метавонед? шумо метавонед ки ду пуфак гиред, як пуфакро бо ҳаво дам кунед, як пуфакро бо об. вақте ки пуфаки ҳаводорро дам мекунад, аз боло фишор оред, фишор ба ҳама сатҳ якхела паҳн мешавад. вақте ки пуфаки обдорро низ дам мекунед, вақте ки фишор меоред, ба ҳама сатҳ якхела. чаро Блес Паскал ҷисмҳои сахт нагуфт, танҳо моеъ ва газ гуфт? чунки вақте ки дасти ман ҷисми сахт аст, вақте ки ба дасти ман фишор меоранд, дасти ман дар меёбад, почаам неку. барои ҳамин фишори қонуни Паскал дар ҷисмҳои сахт кор намекунад, танҳо дар чӣ кор мекунад? Дар моеъҳо ва газҳо. ин буд қонуни ки? Қонуни Блес Паскал. баъди ин таҷрибаи Паскал, Блес Паскал як таҷрибае гузаронд ки тамоми дунёро ба ҳайрат гузошт. ӯ чӣ кор кард? ӯ як зарф гирифт, як бочка, ки бочка фарз кардем баландияш 1 метр бошад ва ба болои он як найчаи 5 метра монд. найчаи чӣ? 5 метра. ва аз боло истоду ба даруни зарф об пур кардан гирифт. об чӣ кор кард? Пур кард. вақте ки об пур кард то ба ҷое расид ки ҳамин зарф таркид. зарф чӯбин буд, зарф чӣ кор кард? Таркид. ҳама ба ҳайрат афтоданд ки чӣ хел аз ҳисоби об зарф метавонад чӣ кор кунад? Таркад. ва инро номиданд парадокс. чӣ номиданд? Парадокс. парадокс чист? Парадокс ягон ҳодисае ки ба ақл туғри намегирад, яъне ки ба ақл мувофиқат намекунад. номувофиқ ба ақл, ин ҳодисаро чӣ меноманд? Парадокс. ва дар ҳамон ҳолат ҳам ба одамҳо ин чиз номувофиқ буд, яъне ки барои одамҳо ин чиз парадокс буд. баъдан Блес Паскал таҷрибаи худро фаҳмонд, яъне ки таҷрибаи худро фаҳмонд, таҳлил кард ки чӣ кор кард ӯ. ӯ гуфт ки ман фишори гидростатикӣ кардам. фишори чӣ? Гидростатикӣ. яъне ки фишори гидростатикӣ моеъ ором буд ки дар даруни ин. вақте ки ман зичии обро тағйир надодам, танҳо чӣ кор кардам? Баландии онро зиёд кардам, фишори он чӣ шуд? Зиёд шуд ва баъдан таркид.
нигоҳ кунед. Якум ҳолат, агар мо бочкаи холӣ гирем, зарфи холӣ гирем, баландии зарф 1 метр. П баробари ро зарби ж зарби аш. Зичии об 1000, жи мо 10, баландии зарф 1 мешавад 10000 паскал. ин зарф дар ҳолати нормалӣ ки бо об пур аст. Дуюм, Блес Паскал чӣ кор кард? Ба зарф як найча гузошт ки найча баландиаш чанд аст? 5. 5 метр 1 метр дар он чанд метр шуданд? 6 метр. Зичии об 1000 зарби 10 зарби 6 баробари 60000 паскал. чанд ҳазор паскал? 6000 паскал. Яъне ки мо Блес Паскал ба воситаи он ки баландиро зиёд кард, фишори таъсиркунандаро чӣ кор кард? Зиёд кард. ин буд таҷрибаи Блес Паскал. Яъне ки Блес Паскал исбот кард ки фишори гидростатикӣ вобастагӣ дорад аз чӣ? Аз баландӣ ва зичӣ. Агар мо ба ҷои об ягон моеъи дигарро низ истифода барем, мисол ягон моеъе ки зичиаш зиёдтар бошад истифода барем, он тезтар метаркад, чунки аз зичӣ ҳам чӣ вобастагӣ дорад. Фишори гидростатикӣ вобастагӣ доштааст аз ду чӣ? Аз зичӣ ва чӣ? Баландӣ. ва охир мехонем зарфҳои пайваст. чӣ мехонем? Зарфҳои пайваст. Зарфҳои пайваст хеле осонанд. Зарфҳои пайваст чист? Зарфҳое ки бо якдигар пайвастанд ва бо ягон моеъ пур карда шудаанд. Мисол, як зарфи пайваст. Якчанд зарфро мо бо якдигар пайваст кардем ва ба даруни он об андохтем. Оби ором. мо чиро мебинем? Мо мебинем ки баландии ҳамаи ин зарфҳо чиянд? Баробаранд. баландиашон чиянд? Баробаранд. ҳамаи ин зарфҳо аз як намуди моеъ иборатанд. бале, мисол ҳамашон об доранд. зичиҳояшон чӣ мешавад? Баробар мешавад. кадом бузургии онҳо боз баробар мешавад? Фишорҳояшон. чӣ будааст? Фишор. Яъне ки фишорҳои зарфҳои пайваст ҳама вақт чиянд? Баробаранд. аз кадом сабаб баробаранд? аз сабабе ки ҳам баландӣ ва ҳам зичии онҳо чи аст? Баробар аст. савол, кадом намуди фишор? Фишори гидростатикӣ. чаро? Фишори гидростатикӣ форма дошт ро жи аш. Яъне ки баландӣ якхел аст, зичӣ якхел аст, жи якхел аст, фишорҳои онҳо чӣ мешавад? Якхела мешавад. ин буд зарфҳои чӣ? Пайваст. Зарфҳои пайваст ҳамин гуна хусусият доранд ки вақте ки мо ба он об резем, об дар ҳама сатҳ якхела паҳн мешавад. яъне ки баландии ҳамашон якхел мешаванд. аз чӣ сабаб? аз сабабе ки фишори гидростатикии онҳо чӣ аст? Баробар аст. ва як намуди ҳамин хел зарфи пайваст ҳаст мошинҳои гидравликӣ. мошинҳои гидравликӣ чӣ гуна шакл доранд? ин ҳаст мошини гидравликӣ. як шакли мошини чӣ? Гидравликӣ. мошини гидравликӣ ҳам мисли зарфи пайваст аст. яъне ки мо ду зарфро ба якдигар чикор кардем? Пайваст кардем. мо гуфтем ки якумин шарти асосии мошинҳои гидравликӣ баробар будани чӣ аст? Фишорҳо аст. мошинҳои гидравликӣ мошинҳое ҳастанд ки онҳо ҳаракатшон, ҳамун коркунишон аз рӯи моеъ, яъне ки ба қонуни ҳаракати моеъҳо кор мекунанд. яъне ки аз рӯи ҳаракати моеъҳо чӣ кор мекардиянд? Кор мекардиянд. мисоли мошини гидравликӣ пресҳои гидравликӣ. пресҳои чӣ? Гидравликӣ. пресҳои гидравликӣ гуфта мо пресҳо яъне ки як асбобе ки пресс мекунад. ин хел асбобҳоро шумо дар филмҳо ё ягон каси шумо метавонад ки аз пеш дида бошад. мошинҳое ки кӯҳна мешаванд, онҳоро ба як чухрӣ мепартоянд ва баъдан онро пресс карда майдаҳак мекунанд. ё ин ки алафро дидаед шумо ки онҳоро чӣ кор мекунанд? Пресс мекунанд. ё ки картонро дидаед. баъд шумо савол медиҳед, баъд мошини гидравликӣ дар инҷо чӣ кор мекунад? мошини гидравликӣ шахсе ки дар даруни ҳамон кабина гӯем шишта аст ва ҳамон асбобро пресси гидравликиро идора мекунад, ӯ қувваи кам сарф мекунад. қувваи чӣ? Кам сарф мекунад. вақте қувваи кам сарф мекунад, оби инҷо ба боло мебарояд ва ба боло баромада қувваи зиёдро ба ҳаракат медарорад ва мошинҳо чӣ мешаванд? Пресс мешаванд. як одам худаш наметавонад ки равад мошинро пресс кунад. қувваташ намерасад. аммо ба воситаи он ки мошини гидравликиро истифода бурд, ӯ қувваи кам сарф кард ва тавонист қувваи зиёдро чӣ кор кунад? Ба ҳаракат дарорад. фаҳмо? ин буд мошини чӣ? Мошинҳои гидравликӣ. мо гуфтем ки як намуди мошини гидравликӣ, ин пресси гидравликӣ, номи дигари пресси гидравликӣ манганаҳо мебошад. чӣ ном доштааст? Манганаҳо. ва мошинҳои гидравликӣ боз дар мошинҳо низ истифода бурда мешавад. ҳамин мошинҳои ҳозира руле ки мо тоб медиҳем, он ҳам чӣ аст? Гидравлика аст. чӣ хел мефаҳмем? барое ки тобдиҳии рулҳои ҳозира осонтар шудааст, чем рулҳои пешина. рулҳои пешина гидравлика набуданд,
ва мо қувваи зиёд сарф мекардем. Рулҳои ҳозира гидравлика, яъне ки даруни онҳо бо моеъ пур аст, бо моеъ ва тоб додани онҳо чи аст? Осонтар мебошад. Ва ин буд мавзӯи дуюми статика. Ва як мавзӯи дигар сеюм мегузарем ва ба ҳамин статика низ ба анҷом мерасад. Бо шумо будам ман Ғафуров Алиакбар.